Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Рахштаҷи. Дӯстони азиз, дар имрӯза 15 та мошинои гуфтагитон гирифтаги мошинои арзонай. Видеои моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва ба комментар нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. Мо кӯшиш мекунем ки дар наворҳои оянда пешкаши шумо кунем. Агар шумо имконият дошта бошед видеои моро поделиться кунед ба имо ва ба дигар сайтҳоятон, курси имрӯза бардор 1000 рубли баробар аст ба 154 сом 89 дирам. мо бошад видеонавори имрӯзаро сар мекунем. Видеои моро то охираш тамошо кунед. рафтем. Якум мошини фурӯшӣ Opel Astra F бародаро хачибек соли барош 1996. Фурӯшбари бензини холӣ объем мотори 1.6 простоя, коробка передача механика, мошина статсионар нағз гуфтагиай. 6 моҳига ҳуҷҷат дора, кондитсионер дора, салонш тозай, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 29000 сомон бо курси имзо гирам агар бардро 189000 рубл мешавад. Кадоми харидори аниқай гуфтагиай занг зана ё ки бия мошина бина гуфтагиай арзон мешавад гуфтагиай. Дигар маълумоташ бо телефон бардоро кадомтон дар мошин маҳқулай занг зана дигар маълумоташа худтон гирем. мо навори имзомонро давом медиҳем. кадомтон обуна нашуда бошад обуна шавед дар канали мо, якта лайк кунед, давоши видеоро тамошо кунед. раҳмат барои ҳаматон бардоро. мегзарем ба эълони навбатӣ. деи мошини фурӯшмо бардор аст. ваз 21099 соли бароиш 1999. Судичориш бензин газай, объем мотори 1.6 простой, коробка передача механикай. Мошина ҳолатш хубай гуфтагиай, камтачи мелечовка дора гуфтагиай. Дигар маълумотша метавонед худтон занг занем гирем бо. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 9000 сомон бо курси имзо гирем 58000 рубл мешавад бардоро. кадоми харидори аниқай гуфтагиай бия мошина айпеш бина гуфтагиай бо арзон мешавад гуфтагиай. на рақамош дар рӯи экрани шумо бардоро занг занем дигар маълумотша худтон гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. ваз 2107 бардоро соли барош 1991. судиш фурӯш газ бензине, объем мотор 0.8 литрай. ҳамин хели маълумот дагиай. мотор каунтара кор дора гуфтагиай. метавонем дигар маълумотша худтон гирем. коробка передачаш механикай. мошина дигар маҷбур 100% гуфтагиай. қарор дорад дар ноҳияи ашт. нархаш 6200 сомон бардоро ба курси имзо гирем агар 40000 рубл мешавад бо арзон мешавад гуфтагиай. кадоми мошин хара гуфтагиай бия мошина айпеш бина гуфтагиай бо арзон мекунем гуфтагиай. муомилаи хуб дора гуфтагиай. дигар маълумотош бо рақамош бардоро назанг занем. мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фурӯшмо бардор аст. мошини боркаш газел грузовик соли бардош 10004. коробка передача механикай. мошина ҳолаташ нағз гуфтагиай. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархаш 31000 сомон бо курси имзо агар гирем 210000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтагиай бия мошина айпеш бина гуфтагиай. савдо дар пеши капот гуфтагиай. арзони хушрӯ мекунем гуфтагиай. дигар маълумотша бо рақамо бардора метавонед худтон гирем. занг зада мо наворро давом медиҳем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. ваз 2114 бардор соли барош 12006. судишвориш бензин газай, объем мотори 1.7 литрай. коробка передачаш механикай. мошина статсионарш нағз гуфтагиай. ягон камбудӣ надора гуфтагиай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 20000 сомон бо курси имзо гирем 130000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтагиай бия мошина бина гуфтагиай бо арзон мекунем гуфтагиай. кадом маълумоте ки ба шумо фаҳмон набошад дӯстон на занг зани рақамош дар рӯи экрани шумо худтон гирен. мо наварона давом медиҳем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ваз 2110 бародаро соли барош 2002. судишвориш бензин газ, объем мотори 1.6 простой, коробка передачаш механика. мошина ҳолаташ хубай гуфтагиай. маълумоташ навай гуфтагиай. хадавои созай гуфтагиай. кузов задагӣ пӯшидагӣ надора гуфтагиай. варид шпаклёвка надора гуфтагиай. фақат бампери ақибуш камтарак харӯштагиай гуфтагиай. дар сурат маълумай гуфтагиай. 10 моҳ ҳуҷҷат дора гуфтагиай. 11 моҳ танировка дора гуфтагиай. дигар маълумотша бо телефон гуфтагиай бардор. нархаш 15500 сомон бо курси имзо гирем агар 101000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтагиай бо арзон мекунем гуфтагиай. на рақамош дар экрани шумо бардоро занг занем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз 2115 бардоро. яъни мошинои шумо гуфта будем ҳам мошинро ман фақат барои шумо тайёр кардагим. соли барош 2002. судишвориш бензин газай, объем мотори 1.6 простой, коробка передачаш механикай. мошина ҳолаташ хубай. қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархаш 22000 сомон бо курси имзо гирем 143000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай бо арзон мешавад гуфтагиай. алишам ҳамин хеле возможни мондагиай.
рақамош дар рӯи экрани шумо бардор занг занед, дигар маълумоташа худтон гирен. Кадом метавонед обуна нашуда бошед, як барга такроша обуна шавем, ба видеои мо лайк гузорен, дар комментария фикротро нависен бардор. Давоми видеоро тамошо кунед. Раҳмат барои ҳаматон, меҳнатон барои шумо. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс бародоро авангард гуфтаги сечка соли бароишаш 2001 судишвориш бензини холия объем мотор 2.4 литра, коробка передача автомата, машина сенсориш нағз гуфтаги 4 баллони нав дора, 11 моҳ таъмировка, 11 моҳ я ҳуҷҷат, як даст гаштаги гуфтаги машинаи вагон, ходовой мотор, коробка ҳамаш 100% гуфтаги хародаш дора дар шаҳри Душанбе. нархаш 55 000 сомона бо курси имзо гирем 359 000 рубл мешава. хай мумкин бо арзон кунай на бардор рақамош дар экрани шумо хутон занг занед, дигар маълумоташа хутон гирен. мо наворма давом медиҳем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia дӯстон соли барош 1994 судишвориш газ бензин, объем мотори 1.6 простой, коробка передача механика, машина ҳолатиш хуба гуфтаги қарордор дар шаҳри Душанбе. мотор, коробка, тормозош ҳамаш ай Opel задаги гуфтаги, сиденьёш Opel, балонош соза, машин как нада гуфтаги, таъмировка 9 моҳи дига гуфтаги, ҳуҷҷатҳои солонаш ҳамин моҳи охирон шава гуфтаги буд мешава. дигар маълумотша бо телефон гуфтаги нархаш 19 000 сомона бо курси имзо гирем ага бардора 124 000 рубл мешава. арзон алиш ҳами хеле мондаги возможни кадом метавонам вариант дорем, занг занен ҳами маълумотша бо худтон гирем оиди алиши арзониш. мегзарем ба эълони навбатӣ. Hyundai Starex бародор соли барош 1999 судишвориш дизел, объем мотор 2 литра, коробка передачаш механика, машина ҳолатиш нағз гуфтаги қарордор дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 23 000 сомона бо курси имзо гирем 150 000 рубл мешава. кадоми харидори аниқай гуфтаги бе машина ай пеш бина гуфтаги дар пеш капот савдо кунам гуфтаги бо арзон мекунем гуфтаги. дигар маълумоташа метавонед ай рақамош занг зада гирем бародоро. мо наворма давом медиҳем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla бародор соли барош 2010 судишвориш бензини холия, объем мотори 1.8 литра, коробка передачаш автомата, машина ҳолаташ нағз, ҳуҷҷатош 8 моҳи дига мондагия, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 76 000 сомона бо курси имзо гирем 496 000 рубл мешава. бо арзон мекунем гуфтаги. кадоми харидори аниқай гуфтаги занг занам бо дигар маълумоташа бо телефон бо арзон мешава гуфтаги. на рақамош дар экрани шумо бардор занг занед, дигар маълумоташа хутон гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Astra G бародоро Astra G соли барош 1999 судишвориш бензин газе, объем мотор 1.6 простой, коробка передачаш механика, машина ҳолаташ нағз, машин спортивӣ не гуфтаги, ду дарай гуфтаги бародор нахушобире ду дарай мисол 4 даране қарор дар шаҳри Душанбе. нархаш 27 000 сомона бо курси имзо гирем 176 000 рубл мешава. кадоми харидори аниқай гуфтаги машина биё бина гуфтаги бо арзон мекунем. кадом метавонем машина агар маъқул карда бошем маълумоте ки ба шумо фаҳмона бошад занг зада, дигар маълумоташа хутон гирен. агар дар канали мо обуна нашуда бошед обуна шавед. агар ам видео мо маъқул бошад як та лайк монед, фикротро дар комментария нависед. мо давоми видеоно давом медиҳем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Lada Priora бародор соли барош 2009 судишвориш бензини холия, объем мотор 1.7 литра, коробка передачаш механика, машина ҳолаташ нағз гуфтаги қарордор дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. нархаш 30 000 сомона бо курси имзо гирем 196 000 рубл мешава. машин арзон ва алиш мешава гуфтаги. маълумотона яъне ки вариантона пешниҳод менем гуфтаги. чизе ки ба шумо фаҳмона бошад на рақамош дар экрани шумо бардоро занг занед, дигар маълумоташа хутон гирен. мо видео наворона давом медиҳем. мегзарем ба эълони навбатӣ. Opel Astra F бародоро соли барош 1997 судишвориш бензин газе, объем мотори 1.6 простой, коробка передачаш механика, машина стационариш нағз гуфтаги 4 баллони нав дора гуфтаги, CD салона, аккумулятори нав задаги гуфтаги. дигар маълумотша бо телефон машин нав гуфтаги вагони қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 37 000 сомона бо курси имзо гирем 241 000 рубл мешава. арзон мумкин бокуна. хай дигар маълумотша бардоред нахтон занг занед дар рӯи экрани шумо барномарош маълумоти дигаша хутон гирем. мо наворма давом медиҳем. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ.
Mercedes Benz C-класс бародаро классика соли барош 2000 сулишуреш бензини холе абио мотор 1.8 литра коробка передачаши механикай мошин аз сафтанеш нағзай гуфтаги мотор 100% гуфтаги мошин ай вагон омадаги як даст гаштаги гуфтаги задаги пушидаги надора гуфтаги ҳамаҷон 100% запчастош ҳамаша раднун айхчай гуфтаги ягон дош алиф кардаги нест қарор дод дар шаҳри душанбе нархаш 64500 сомона бо курси имрӯза гирем 421,000 рубл мешавад бо арзон мешавад гуфтаги савдо дар пеши мошин гуфтаги дигар маълумота бо телефон бардоред назар намудани дигар маълумота худтон гирем бардора ин буд 15 та мошинои фурӯшмо дар комментария нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда монем худо нигаҳбони ҳамаи шумо то видеои оянда.